Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Душанбе Сити. Хоб дӯстон, канали мо канали хариду фурӯши хонаҳо аст. Дар канал обуна шавед дӯстон, ҳатман зангулачаро пахш кунед, то ин ки бохабар бошед хонаҳои навбатии моро дар канали мо дӯстон. Хоб дӯстон, лайк ҳам мемонем, дар комментария хонаро баҳогузорӣ мекунем. Айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Шоҳмансур, боз як хонаи дигар дар 7 километр, роҳи 7 километр дӯстон, роҳи маҳаллаи Ховарон, ана ҳамин роҳ. Рӯ парои ана ҳамин магазин дӯстон, маҳаллаи Ховарон мешавад. Роста ки мерем дӯстон, ина инҷа таксиҳо местанд, маршруткаҳо аз ин тараф меравад, то хонаи фурӯширо мераванд дӯстон. Дар инҷо мактаби 71, маршруткаи 37 меравад дӯстон. То даруни хона аз ана ҳамин роҳ дӯстон 1.5 километр роҳ аст. Замин 4 сотиқ, обши 7 дар хона 200 квадрат. То охири видеоро тамошо кунед дӯстон. Номерои соҳибхонаро мемонем, WhatsApp ҳаст, маълумоти пурра бо соҳибхона медиҳад. Хоб, меравем ба тарафи хона. Хоб дӯстон, ана ки роҳи омадем, нишон додем. Хонаи фурӯшӣ дӯстони азиз ана ҳамин аст. Раҳ асфалт, ҷубор латоки об, раҳаш бениҳоят хушрӯ обод аст дӯстон. Кӯчаи обод аст. Хонаи фурӯшӣ ана ҳамин аст дӯстон. Дар ин хона айни ҳол зиндагӣ намекунад ягон кас. Чор сотиқ замин, 7 дар хона гуфтем, 200 квадрат. ҳавлияш, пеши ҳавлияш калони хушрӯ аст дӯстон. Ана инҷо ҳоҷатхона аст. аввалан ин банро нишон медиҳем. Хонаҳо ремонт надорад дӯстон. ремонти пешин аст. инқадр ҷо 1.5-2 метр бари хона ҳаст дӯстон. бинои доошона мансард хати. инҷо манам хеле ҷо аст дӯстон. инҷо забори ҳамсоя мешавад. инҷо забор мекунед. На, ду ошона плюс мансард аст. инҷо як ҳавзи 6 тонн об мебарад дӯстон. свето проблема нест. обам ҳавз дорад. ягон камбудӣ нест. медароем ба даруни хона. бисмиллаҳирроҳмонирроҳим. хоб, хона ана ҳамин аст дӯстон. як калидори калон мешавад. дуюм ошёна ана ҳамин. роҳ ба ана ҳаминҷа бояд лесинса шавад дӯстон. ки ба ҳамин тараф ё ки ягон тарафи дигар хати маълумотша соҳибмулка мемонем, номероша маълумотша медиҳанд дӯстон. роста ки як тапчанд мешавад дӯстон. як хона инҷо кухонӣ аз аввал нишон медиҳем. аз дар омадем, душевой, кухни, хона. дар боло 4 дар хонаи дигар, 3 дар хона дар якум ошёна, 4 дар хонаи дигар дар дуввум ошёна. обши 7 дар хона дӯстон. ана як ҳамом, душевои шикатур кардагиам. инҷо ҷои кухня кардагиам бигем. ё ки хона мекунед, ё ки кухня дӯстон. як туша хутон вибират мекунед. дар нест аз дӯстон, дар кандагиам. дар инҷо метавонед дар даиҷа часпонед. ҳола ремонташ ана ҳамин хел аст дӯстон. ремонташ ремонти пешин аст. ё ки нав кардагиам дӯстон, мондагӣ рафтагиам. як тиреза аз қафо, як тиреза аз ин тараф. тирезаҳояш пластику чӯбӣ монтажу ҳамаш кардагиам. ана дӯстон, лесинса ба дуюм ошёна баромадем. роста ки як холи калон ранги якум ошёна мешавад. аз ду тараф хонаҳо 4 хона. хонаҳои калон.
болоаш полицмен блок. پشی حالی ана мансард аст дӯстон, квадрати мансара ҳисоб намекунем. мақсад 200 квадрат ана миношона ва поёнгиаш ва 100 квадрати дига боло мешавад. обши 300 квадрат зиёд аст дӯстон, кам не. боло ана хел пол як холи калон аст. ҳозираш дар хона кардагӣ нестанд. хоб дӯстон, хонаро дидем. як бор яр такрор мекунем ки хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи шоҳмансур, 7 километр, маҳаллаи Ховарон. аз раҳе ки ба навор гирифтем дӯстон, то дари хонаро 1.5 километр роҳ аст дӯстон. дар пеши ин маҳалла, ин территория дӯстон, мактаби 71 ва маршруткаи 37 меравад дӯстон. садик, масҷид ҳамаш ҳаст дар ҳамин территория дӯстон. хоб, маҳаллаи гуфтем дӯстон, маҳаллаи Ховарон, 7 километр, замин 4 сотиқ, обши 7 дар хона, квадрат 200 дӯстон. танҳо 2 ошёна, як ҳавзи 6-тонаи дигар дар ин ҷо дӯстон. нархи ин хона 550 000 сомон боз муомила дорад. номерҳо барои тамос 901 09 59 04. як номер дигар ватсап аст дӯстон. номерои Россия ватсапда менависем дӯстон. +7 932 262 22 80. ватсап ҳаст дӯстон. дар ана ҳамин номерҳо занг занен, ватсапда нависен дӯстон. маълумоти пурраро соҳибмулк медиҳад. хоб, раҳмати калон ба нафароне ки канали моро дастгирӣ мекунанд, лайк мемонанд дӯстон, обуна мешаванд. дар номерҳои поёнбудаи мо дӯстон муроҷиат кунед. ватсапи мо ҳаст. ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. худо нигаҳбонатон.